салому алейкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Мошинбозор ТЖ. Чӣ хеле ки дида истодед, дар Мошинбозори шаҳри Хуҷанд қарор дорем. Ҳозир аз нарху навои мошинҳо барои шумоҳо маълумот медиҳем. дӯстон, як дусе бародар шахсан ба рақами телефонҳои мо занг зада гуфтанд ки як нафар бародари мо Алиҷон ва Юсуфҷон хоҳиш карданд ки як саломи моро ба мардуми Тоҷикистон расонед гуфта, аз номи онҳо барои тамоми кулли мардуми шарифи Тоҷикистон саломашонро мерасонед. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. Агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Opel Karavanji соли барориш 96. дӯстони азиз, манин намуди берунаи мошин. манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон кондиционер кор мекунад, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, кондиционерош кор мекунад, пробегаш 21 та 21000 хусусиям 210,000 бификрам. یعنی حالت سالانی ماشین، یعنی حالت سالانی قفای ماشین دستم. من اشتارکای قفاش. کلیسی آدم بودن سالم باشه. سواش چند؟ سوال نمیده ها. موتور 1.6 1.1 سوزشواریش گاز بنزین. راسخودش تحت گازگیری 85 90 کیلومتر میگرده. нархи мошин 43000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 905 47 77. Hyundai Sonata соли барориш 2010. дӯстони азиз, мошин вагон мебошад. манин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. манин ҳолати балонош. манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, яъни оиначош кнопочни, коробкаш автомат, дутта сиденияҳои пеша багриф, инҷа CD плеер дорад, монитор дорад. дӯстони азиз, калиташ старт стоп мене. пробегаш 198000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин, мани ҳолати салони қафои мошин. бомаш панорама мебошад. мотор 2 сӯзишвори бензин. расходаш 10 та ва 100 та мегардад. ёдовар мешавем ҳуҷҷатҳои санҷиши техникишам нав гузашта ки 1 сол намебошад. нархи мошин 98000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 708 73 33. Zafira Elegance соли барориш 99. дӯстони азиз, манин намуди берунаи мошин. мана оинаҳош сиёҳшише, манин ҳуҷҷатҳои сиёҳшишаш. чӣ хеле ки дида истодед. манин намуд аз қафои мошин. дӯстони азиз, ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 450000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин, ҳамболи сидениҳо ва нахи рӯйкашҳои замонавӣ кшидагӣ. мани ҳолати салони қафои мошин. дӯстони азиз, чӣ
خیلی که دیده ایستادید حالت سالن کافه ماشین. موتور اکو 8 اکتیک سوزشوارش گاز بنزین گازش یورو 4 دوستان عزیز. اکو расходش چقدر؟ расходش 10 تا گازگیری 80-90 کیلومتر میگردد. нархи мошин 49000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 617 22 00. Nissan Qashqai соли барориш 2008 дӯстони азиз. Манин намуди бернаи мошин. Манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат, менинҷа CD-плеер, монитор дорад. мониторош кор мекунад. пробегаш чанд ҳо? пробегаш ҳам мефаҳмем. пробегаш 191000 километр дӯстони азиз. манин ҳолати салони қафои мошин. мана мотор 2 сӯзишвориш газ бензин газаш евро 4. расход чиқадар? расход 80 та мегардад газ қатӣ. расходаш 10 та газ киди 80-85 километр мегардад гуфтасиям. нархи мошин 80000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 98 38 07 07. Opel Zafira соли барориш 2002 дӯстони азиз. комплектасияш селексион мебошад. манин намуди бернаи мошин. ёдовар мешим ҳуҷҷатош то моҳи июни соли 2021 аст. манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш автомат, менинҷа CD-плеер дорад. пробегаш 211000 километр пробег дӯстони азиз. манин ҳолати салони мошин. манин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.8 1.тек сӯзишвориш газ бензин газаш евро 4. манин ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 54000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 617 22 00. Opel Astra G соли барориш 2000 дӯстони азиз. манин намуди бернаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика, менинҷа CD-плеер дорад. пробегаш 257000 километр пробег. кондисионер кор мекунад меко? кондисионерош кор мекунад. манин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мотор 1.6 1.тек сӯзишвориш газ бензин газаш евро 4 дӯстони азиз. расход чиқадар? расход 10-11 литр. расходаш 10 литр 11 литр ва
100 километр мегардад бутонса, яъне газ киди. Мани ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 45000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 605 99 77. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сафти он ҳастед, пас наворбардорони касби студияи Баҳодур дар хизмати шумо. студияи Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.